Имрӯз 24 апрели соли 2026 мо дар Институти тиббии шаҳри Бухоро. Мана инҷа ҳозир проректори институт. Худатонро шинос кунед, фамилию номатон. Ман Салим Сулаймонович Давлатов. Мани ҳозир мо институт халқ тобати уголок аш бачидем. Исми институт мо бировардагӣ халқ тобати асосиш ва бурундагӣ дори дармон ҳаст. Чанд намуд доруи дармон ҳозир? 50 намуд. 50 намуд. 50 номни. Ин аз гиёҳҳои ҳамин Бухоро. Ҳамеш, ҳа, гиёҳҳои худомо и наздики ба мо женьшень бировардан сар кардем. Красный женьшень. Ино аз сам Ҳар факултети якати сам фарматсевтӣ як ҷой кор мекунанд ё ки чи вай доред? Мо кафедра мо ҳаст, халқ тобати кафедраш ҳамин як. Халқ табобатӣ доред. Кафедра дорем, фарматсия кафедра дорем, яки вай мешавад. Бисёр нағз. Акун ҳозир куҷо мерем? Siyosiy partiyalarning hamda jamoat birlashmalarining tuzilishi va faoliyati taqiqlanishi to'g'risida belgilab qo'yilgan. Keyingisi. Музей. Ин музеи мединститут. Мединститут Дар музеяш, Тоҷикистонам ҳамин хеле ҳаст. Мани мана Ибн Сино ҳайкалаш. Ибн Сино дарахти таашба укишно нигоҳ шитем, омдагишно. И ҳамун пайт укишон кати дёшон Хоразм рафтагишон дар кор. Кӯна Урганч рафтагишон дар кор, ҳам нигоҳ карда шитем ки и ҳамун пайт дастшон ба китоб мешуд. Нигоҳ карда мешитанд, и китоб ба худошон ҳаққаш ба наистагӣ. Ман ҳамин сол зиндагонӣ кардагӣ, таваллуд кардагӣ. И ҳамуна дарахта ӯртешба мемонанд. Китобу мондагӣ Китобу дорад. мондагӣ. Инҷа маълум мешавад ки Даруни Бухороги. тут бу дар он музей гуфтанд тут китоб мондагӣ, ҳамон чи ҳаст? Анамин, ҳа, анамин тут ба китобо мондагӣ. Афшона мо дирӯз будем, гуфтанд ки тут ба китобо мондагӣ. Мегӯянд Ибн Сино, ани Тоҷикистон шумо мегӯед айни мо, мо мегӯем айни мо, афғоно айни мо, эроно айни мо, ҳама айни Ини мо. ҳаме мо. Лекин асли ай куҷо ин касон Таваллуд биромадагӣ? шудагӣ Бухоро. Ҳама исботаш барои мане китоба наистагӣ ки ман ҳамин Бухоро пешка якта афшона қишлоқаш ҳамусуба зоида шудагӣ ман гуфта вай кардагӣ. Ҳамбоза мемонад. Акун ин тарафаш Ҳар якта кафедра. Клиника, ҳар як кафедра клиника чизоша короша. Корҳои илмишо, китобҳошо. 50-та кафедра аст ҳозир. 50-та кафедра? 50-та кафедра дорем. 50-та кафедра доред. Чӣ қадар омӯзгор ҳаст, чӣ қадар студент? Студентомо 12 000 ба наздик. 12 000. Ҳамуна данашпан 2000 зиёд чет эл фарош. Аз Ҳиндистон, Покистон аст. Ин ҳар якта кафедра, якум кафедра мудири, ҳозиранки кафедра мудири. Ин китобҳои мудирои кафедра нависандагӣ, китобҳои худатон. Китобҳои кафедра, ҳар якта кафедра кун ин китоб наебарад ба қисмаш мондагӣ, як қисми мондагӣ. Китоб бисёр, як сол ба 70-та, 80-та дарслик дарслик мебурд, як аз 100-та зиёд ҳуқуқҳола мебурд, бо ҳамқадар монография мебурданд, таи 2000, 3000 мақола менависанд профессор. Ҳисоби миёни умри олимои шумо чанд сол дар ҳаминҷа? Ҳамин профессорро, мудирои кафедра то чанд сола умр мебинанд? Ориентировочно. Албатта, ин шумо статистика накардаед. Албатта, майнаи сар нағз кор мекунад. Намедонам. Ҳозир, масалан, ҳамин ҳама одами калонсолтар дар институт шумо чанд сола ҳаст, сину солаш? 86 ба ҳаст. 86 дарс метиҳам. Барои ҳамин ман дар вақте ки дар Екатерин бурдам, мудири кафедра 90-сола буд. Ҳолам ҳамон мудири кафедра дарс досодааст. Дарс доисе на 90? 90 ба. Ҳамту почётный мудири кафедра мондагӣ, ҳар рӯз омода меравад. Рӯ афтода намешавад. Калла ҷояшба. Каллаш ҷош. Фикр мекунанд. Барое ки ҳама чи, масалан, ман ҳозир ректор гуфтам, ки одамо худашон программа месозанд масъаби халқ. Мегӯяд, ман нафақа мебурам, баъди 5 сол, 10 сол мефафтам, яъне ки мемурам. Худашро барнома сохт, ҳамон ҳатман ҳамон. Амалӣ мешавад. Агар ҳамин барнома, ки имрӯз мо иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон таъсис додем, шумоам дастгирӣ кунед, аго бояд ҳисоби миёни умри одамо аз 100 солам зиёдтар бояд бошад. Хош. Мана ин якум одам. Ректор мо. Ин кас ҳозиранги ректор. Ин кас ҳозир. Не, ин кас ки? Якум ректор ин кас. Ин кас чеҳраи шумо ман ба шинос камтар. Ҳа, шинос ме. Кам кам. Як қисми ино хаим Амруллои медонам инҷоба, ман ин ректори наватон. Тешаев аз соли 2000 ректор инҷа. Ҳа, ин касон институт кушодан, боза кор мекунанд, кафедра ба ассистент, дотсент, декан, проректор, мана ҳозир ректор шуда кор кардем. Чанд сола ин кас? Ин касон 70 сол. Ҳала ёш будем. Ҳала аз рӯи 70 бошам, бояд 70 соли дига умр. Насиб, аз рӯи насиб. Насиб. Барномаи мо. Ҳамто и исм ба ҳамин чете ба омдаги меҳмономо додаги чизо. Туҳфаҳо. Ҳа, туҳфо. Мо тахминӣ Меморандум. омадем, хай якта дута китобҳо мо дар меҳмони дига насиб метем. Бошад. Ани ин касон Академияи наука президенташон Бекзод Садиқович, худо раҳмати, вай сол қазо кардан, президенти Академияи наук инҷо омада якта конференсия ташкил кардан и ядро тиббиёт марказа кушодан бара якта келишмиш кардем, наздики ба насиб бошад ҳамин кушодана ваяш этапаш рафташ аст. Меморандум, табрикномо, ин Ӯзбекистон олии таълим ва ёшкати муассасаҳо шикати. Ташкилотҳо рафт омад ҳаст. Бозори дохилӣ дар шумо кор мекунад. Бозори дохилӣ ба ҳамин маъне, ки аз дохили Бухоро омӯзишгоҳ, беморхонаҳо, ин музей омода рафт дорад. Омда рафт дорад, камтар мебиён, ягон конференсия кунем, мебиён. Ташаккури зиёд. Бо ягон тарафи дига ҳаст ё ҳамин ҷанба аст инҷа? Исми библиотека аст. Библиотека чизи асосӣ. Якум этаж ба лекционный зал, шишта лекционный зал, ҳама лексия поин ба мешуд, лексия фаҳмида сони меорем боло, ба практически занятия мезанам. Ин библиотека. Ҳозир студентҳо Электронная библиотека алисимба. Исмба шишта. Ана китоб хонсодин, дарс хонсодин. Дарс мехонанд, инҷа китоб мегиранд. Унибуковтаги программа вайкадаги исмба китоба. Ассалому алайкум, тоҷики гап занед, ино аз Тоҷикистон. Ассалому алайкум, хуш омадед. Саломат бошед. Директор маҷоза намекунед. Ки не гап занед ё Нафаҳмонам? Фаҳмонед шуда, фарқаш. Ин карточка мо ҳаст, мо ҳар як тавай мо ба талабобон ба ин медарод, китоба мегирифтаги бошад, китоба номаш мебурад, автораш кате чандта гирифтан гирад, инаш бачоям гирифтаги, инаша баъд ин орқага мекунаду ме, агар ин аз дамова када нагирад, агар ин инҷа ба сигнализатсия метиҳад, нишон. Яъне ин боз овоз наебурод китан? Не, ин ба мебурад. Ин ба наебурод. Ин ба Ин намебурад. китоба гирифта, хонаашо бурда мехонад, бо оварда месупорад. Оварда месупорад, худаша карточкаиш кате. Ман якум маротиба ҳамин дидам, ки дар Фарғона, дар бозор як зан тоҷик, шавҳараш узбек, китобхона ташкил кардагӣ ва онҷо китоби «Очаровательный кишечник» буд. Ман зарур буд, $100 додам, ки тема ҳамина гирам. Нафурӯхт, гуфт, ки мо ино намефурӯшем. Фақат хондан. Барои хондан монда. Ва ҳар баъди бозор одамҳо мераванд, паспортшо мемонанд, китобо мегиранд, рафта мехонанд. Бинед, ки ҳамин таҷриба бояд аксар одамҳо ёд гиранд. Мардуми мо, ки китоб кам мехонанд, ҷиҳати ақлонишон сал сустар мешавад. Ҳама ақл дар китоб ҳаст. Ман ин китоба номаша «Дории ақл» гуфтагӣ, фаҳмидед? На ина. Профессор худомо худошон бировардаи китобошон, ҳар хел зубон ҳаст. Давраҳои пешба Бухоро ба 220-та мадраса будагӣ. Будагӣ вақташ. Тамоми одамо Бухоро маркази ислому дин аст гуфта. Салому алайкум. Мана ҳамин ҷоба одамо омода мехондагӣ, илм меомӯхтем. Ин касон библиотека директорашон. Ассалому алайкум. Муаллима, нағзми? Тоҷикӣ гап Дуруст? занед. Хуш омадин, хеле хеле хуш омадин. Хоб. Ман доктор Тоҳирӣ, раиси Иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон аз Тоҷикистон, қаҳрамони халқи Доғистон, муаллифи 70 китоб ва барномаи чӣ тавр одам бояд 100 сол умр бинад, бемор нашавад. Мо омадем, ки барномаи моро дастгирӣ кунед, то мардум умри дароз бинад, камтар бемор шаванд. Мошалло, хуш омадин. Аз Номатонро инам гӯед. зиёд. Кани худтона. Номи ман Дилшода. Дилшода, бисёр дилатон доим шод, механдед кам кам. Шумо ҳам доим шод Хандида бошед, метавонед? саломат бошед. Як бор хандед, чӣ кунед? Хоб, мо ҳамеша лабомо ханда. Хоб, мо ҳам Душанбе будем, институт. Саломат бошед. Ҳамин тибби Мединститут институт ба, будем. ҳа. Мединститут. Инҷа ҳоло мо аз Тоҷикистон як китоби Ибн Сино оварда будем. Бароятон нишон медиҳам. Яъне ино аз Тоҷикистон омад ин китобо мо. Ин китобҳо манба ҳаст. Ана мо ҳам чизон китобхонамо ба. Манам Аз китобхона ино дорам, дар ноҳияи Айнӣ санаторий дорам. Ноҳияи Айнӣ аз Душанбе 140 километр, аз Самарқанд 160, аз шумо қариб. Ман шуморо даъват мекунам, биед, истироҳат кунед, китобҳои манам бинед, барои ин ки манам дар ҳамин дохили кӯҳҳо як китобхона сохтам, 16 ҳазор китоб ҳаст. Фақат китобҳо аксарияташ дар соҳаи тиб, масалан, фақат дар бораи эпилепсия шашта монография ҳаст, ҳар як ва дар бораи бенаслӣ, бесплодие, где-то 30-40-та китоб ҳаст онҷа. Ҳама дониш дар куҷо? Дар китоб. Мо аз китоб як чизе меомӯзем. Барои ҳамин ман ҳам бачаҳои китобхониба даъват кардам, дар кор хонам. Мана президенти Тоҷикистон ҳамин хеле як ташкил кард, ки фуруғи субҳи донои китоб аст. Ҳар касе ки ҷои якум мегирад, 70 000, 100 000 сом пул мегирам. Барои ҳамин, барое ки мегуфт, ки ман пул мегирам, хондаам намедорам. Ана ҳамин мардума ташвиқ кардам, ки китобхонӣ бигузарам. Китобе ёд гирифтан, саломатишон нағз мешавад, умрашон дароз мешавад, табиат вайрон намешавад, дӯстии халқҳо зиёд мешавад, терроризм аз байн меравад. Ҳама ҳамин дар куҷо ҳаст? Дар китоб. Ягон гуфтанӣ дошт бошед, марҳамат. Хоб, хеле хеле хушҳол шудем, ки шумо ин хел хазинаи камёб доштин. Иншоалло, мо орзу мекардем, ки ҳадду ақал электрон агар мебуд. Мо инҷо як сето сайт дорем, ки барои ҳама талабаҳо, барои ин мардумои Ӯзбекистон маърифӣ мекардем, унам аз наздик ошно мешуданд. Он китобое ки шумо номбар кардед, ин яъне китобхонаҳои моям, яъне бештар зиёд китобош мешуд, яъне хазина бойтар мешуд. Аз ҳамин фурсат истифода Аллакум. бурда- Муаллима, гӯш кунед, барои як китобо нависондаам, ман китоб навистагӣ, «Вода дороже золота», об аз тилло қимат. 6 сол ман дар китобхонаи илмии тиббии шаҳри Москва, метрои Профсоюзная, шита материал ҷамъ кардам. Олим ҳама чи аз худаш наменависад, аз ин китоб, аз он китоб. Як китоби хуб кардам, ки об аз тилло қиматтар аст. Агар одамҳо як технологияи нӯшидани обро ёд гиранд, ҳатман умри дароз мебинанд, касал намешаванд. Худаш ҳоло ҳатто китобҳо ҳаст, библиотерапия, ҳамун рӯи китоб хонда, камбудиҳои худашро ислоҳ мекунад, умрашро дароз мекунад. Барои ин шумо бо муваффақият, барори кор, 100-сола шавед. Раҳмат, Бо мо устод. ҳамкорӣ кунед. Хеле хушҳол шудем, хеле Саломат хеле бошед. Хуш омадин.